Братчика, ҳамин одами худаш ба худаш биханда, ҳамон одам да зан мефора. Ака, ҳамин зани тако 24 соат даҳанаш гиза, агар ин ангадам шума фаҳм. Салом алейкум, бародаро. Шумо худтон ҳамҷаин? Чия гапта нафаҳмидум, ку исти биё? Ака, ман ҳами райони шумо зангирим, 64 мешавам. Сабрина гуфтаин духтарака гирифтесам. Худ ака ҳами район боши, ку бугу чӣ хеле духтарааму. Ай, ту дар ин район мода усубеса, ҳатто нар даҳқи интерескирӣ надорӣ. Э, родною, ҳами худтон дар ҳами район чӣ кораем? Чия, чӣ кораем? Дар ин район ба иҷозати мо мурчаи хонаш намебирояд. Ту мара мешиноси вообще? Чӣ кор кардасти? Чӣ гуфтаси ту дар райони ман, братчика? Э, ака, номи чи ози интерест мекунем, ту ки, чи ту дар ин район? Э, мара Комрони Месни мегам, Месни. Ман инҷа таваллуд шудам, калон шудам, Душанбе мара мешиносад. Ту чӣ гуфтаста? Оз як минут бе. Алло. Э, ака, дар ҳами районтон Комрон гуфтан як гапзан буда. Кияю мешиноси худат? Ай, як кино. Комрон Момрона намешиноса ку? Комрони Хуҷандӣ гӯед, мешиносад мана. Эй, мошина кия мекунад? Лайк мемона лохи. Бадра намиде. Дастгирӣ кунед лохи, лайк, коммент монед. Мухалбамозае ки ҷонум дамиде. Чормағза дидем дар дурунаш. Раҳмат ба ҳамн подписчикам ки ма дақиқа ҳавлои бамазза. Э вуе, и ҳавлохӯриро би, мега қанди сафед хӯриса, қираб қираб када. О кадоми ҳами ҳавлоро овард, охи бумбирмир. Пеш ягон мило набурд, я суфа, я туфа кина битиши бихӯра, ба ҷои ҷонаш дамидан ҷону халос шава. Мана молодец гӯӣ, молодец, зӯр гӯӣ, зӯр. Шоколад баригӣ. Якта мусулмонам ки.